духонагаи нави фурӯшӣ дар ҳамин бинои истиқоматӣ, биное ки тайёр мебошад мардум аллакай зиндагӣ дорад. Дар ошёнаи паст дар чорум ошёна хона ҷойгир мебошад. Бениҳоят як таъмири зебову замонавӣ дорад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. Хона дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. Аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳия Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, двори бино. Дар бино лифт ҳаст ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Планировкаи хонае мефаҳмонем. Инҷо ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз дуюм ҳуҷра шурӯъ мекунем. Ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 57,6 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 11 ошёна иборат мебошад. Бино аллакай тайёр аст дӯстони азиз. Мардум ба пуррагӣ зиндагӣ доранд ва дар наздикӣ чӣ зиндагӣ доранд? Дар наздикӣ дута бозорча, мактаб, масҷид, коллеҷи тиббӣ ва дигар чизҳои даркорӣ. Бо транспортам умуман мушкилӣ нест. Нархи хона бошад 599 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ. Барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. Тамошобинони гиромӣ, худ расон мекунем канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. Рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. Дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. То боздид, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, худ расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.